Ки меҳмонро гиромӣ мекунад, кӯшише дар некномӣ мекунад. Дил ки пур аз меҳру вафо мешавад, оинаи нури Худо мешавад. Дил ки ранҷад аз касе пайванд кардан мушкил аст, шишаи бишкастара пайванд кардан мушкил аст. Чун рӯз, дӯстони азиз, ай фурсати муносиб истифода мебарем, бонуҳои азиз, модарони азиза ба ин рӯзи бузург табрику муборакбод мегӯем. Худо кунад, ки модарони азиз ҳамеша соябони сари мо фарзандон бошанд. Як қарсанг мезанем ба ифтихори хитонака. Зинда бошанд, сарбаланд бошанд. Чун мегӯянд, аҳли динҷон, аҳли динҷон, мегӯянд, зан қонуни ҳаётай, ширинтарай шоколотай. Зан қонуни ҳаётай, ширинтарай шоколотай. Ҳар чиза кит мепаза, шабу рӯз дар канортай. Як зана сарбаландай, ду зана банкротай. Ҳадя ай худовандай, зангирӣ кори мардай. Касе қадри зан, қадри модар намедона, ба худо ки ӯ номарда. Анаки як қарсаки тоҷикӣ ба ифтихори хитон. Зинда боше. Аки занак мардума таъриф ка, дига тамом. А ана нига, мардако, ба ифтихори хитон як қарсаки баланд. Ана Худованд пеш аз зана халқ кардан аввал марда халқ кард. Марда ки офарид ба рӯи замин, дид, ки мардага намехед, дига ов ов дига дод мезана. Дар баробари марда офаридан Худованд зана офарид. Зана ки офарид, дига мардака ба пош рост мемонид, дига мардак дар пош рост наместа. Зинда бошанд. Як қарсанг мезанем ба ифтихори домод, арӯси нозанин. Арӯсӣ ва домодӣ фақат дарун инсон як бор меояд, чунон пурбор меояд, чунон саршор меояд. Аҳли дин, фақат кас мешавад хушбахт, агар бошад ӯ бо як бахт, ӯ бо як хонаву як дар, ӯ бо як болину як сар. Эҳтиёт бош, эҳтиёт бош ту, ай домод, ба мисли шонаю шамшод. Ҳаёти бахти ширинат, нигоҳҳои нахустинат аз ин лаҳзаҳои зебои висоли зиндагӣ оғоз мегардад. Дӯстони азиз, рӯи саҳна ҳунарманди ҷавону умедбахш мехоҳанд ва якчанд суруде албатта мардуми деҳара шодбош гӯянд. Домад, арӯси нозанин рӯи саҳна даъват мекунем. Фаридуни Давлат, дӯстони азиз, биёям. Аз зинда бошам. Чун мегӯянд, дарёи нодамида имшаб дамида бода, суруди носуруда имшаб суруда бода, тақдири нонавишта имшаб навишта бода, суруди носуруда дар зери сатунавоҳои бошад. Дӯстони азиз, чун мегӯянд, эй дӯст биё, эй дӯст биё, ки базм обод шавад, фарзанди ту ҳам илоҳо домод шавад. Рӯи саҳна, дӯстони азиз, ҳамкурсҳои шоҳаншоҳ мехостанд бо якчанд сухани шодбошӣ шобачаи нозанина муборакбод бигӯянд. Марамат, биёянд ҳамкурсҳои шоҳдомод, хоҳиш мекунем, биёянд. Чун мегӯянд, эй дӯст биё, дӯст биё, дӯст биё, пурсидани дӯсти худ ҳар рӯз биё. Пурсидани дӯсти худ айбаш набовад, ҳар лаҳзаву ҳар соату ҳар рӯз биё. Марама.